2016 ба шаҳри Русия Челябинск рафта будам. Дар онҷо бо тариқи радиои Зело бо роҳнамоии Абубакри Муваҳид дар Зело маро ҷалб кард барои ҷиҳод кардан дар Афғонистон. Соли 2016 бо самти Челябинск Москва Баку, аз Баку ба Машҳад рафтам бо роҳнамоии Абубакри Муваҳид. Раводида гирифтем, аз Машҳад ба Кобул рафтем. баъде ки омадам дар маркази террористии Давлати Исломӣ расидам, дар онҷо ҳамин мушоҳида кардам, ки ҳамагӣ як 500 кас буданд. Роҳбаршон Хабоб дар онҷо моро яроқло ташвишони Калашников разбират сабират кардан, тоза карданашон нишон дода буданду пулемёта нишон дода буданд, гранатомет паронданашон, гранатаро партофтанд, чӣ рақам партофтанд дар кора ҳамин нишон дода буданд дар онҷо 15 рӯзда.